Ассалому алайкум, бародарои ҷони ман. Пешаи ҳама айҳамат миннатдорам ки дар канали моро дастгирӣ мекунед, канали клипро ва ногуфта намонад бародарои азиз дар канали мо подписатсия кунед ва ҳатман лайка баҷақед ва ду круглачае ки дар поёни канал дар клавни мебинед дар ваёрам даромада подписатсия кунед ва ногуфта намонад яке аз беҳтарин силсила филмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Санге ба гури Лайли ин филми Bahridini Sabur аст ва бисёр аз мухлисони ин филм интизори ин филманд ки кай мебарояд ва дар ҳама комментариҳо, видеоҳо ки дар шабакаи интернети ютуб баромаданд нависта истоданд ки кай ҳамин филм дуюм қисмаш мебарояд ва ман мегӯям ки бародарои азиз ҳамин рӯз соати 8 ҳамин бегоҳ яъне ки 2 соат баъд 1 соату 45 минут баъд дар шабакаи ютуб дуюм қисми ҳамин филм мебарояд ва касе ки интизор аст ҳатман лайка дар комментария нависад ва фикроша нависад ва мунтазири сеюм қисмаш шавад. касе ки пешравии моро мехоҳад лайка баҷақа бародарои азиз ва дар ҳамун круглачаҳое ки ман гуфтам даромада подписатсия мекунад чунки ваё дастгирии канали моанд. бародарои азиз айҳаматон миннатдорам чунки шумо моро дастгирӣ мекунед, канали мо камтарам бошад пеш меравад. ҳатман подписатсия кунед. боқи барчаёча паноҳтон ба худо бод.